азиз, мо имрӯз садовод омадем. қати гулаков марда қати инҷа харид мекунем. агар ки яке шид мисол чизора нишонтон метам. Дармане летни пушондам овардам. Инҷа омадем, мо саҳар қати омадем. Рости завтрак накардаем, барои ҳамо қадар омадем. Аввал гуфтем нехӯр, мо завтрак кардаем, не кӯдако, барои ки кӯдако хоб буданд, соат 6 буд хоб буданд. Барои ҳамо гуфтем ки хай мерем да унҷа, баъд мехӯрем. Инҷа овощное ма хӯрдам да заказ кам, қати кӯдако мехӯрам овощное. Мардакам короче як намуд хӯрок заказ карда, намедонам чи, баъдан ҷирғот қати зелен. Ман намехел мода иштиёи то. Дони азиз, мо мега омадем супермаркети Ашан омадем. Наҷада барои кӯдако ҳай. Не, аюсум бафирим ки сумкати мумкина. Як просто. Биё аввал бирем бихарем баъд. Он аустунда вақтим L'Oreal Jeans. Мо бояд L'Oreal Jeans бирем. Амура иҷода магазини Шоколонай. Барои ки дар ҷои мо ҳаста L'Oreal Jeans майдаҳакай. Иҷода калонай гуфтам ки лучи гуфтам ай садовод биброем иҷода мисол чикне бидроем гуфтам дар ҷабоби бирӯс бисёри бада нағза мисол чизи яке хостагӣ ман меёбам. ин мехел неҷода тиллоҳоай магазиноай ана неҷа ина сухаф мисол сок мекунам вайда живой сок. Наҷода сета чиз мегирифта, як чиз дигаш бепул буда. Ине ки у сета чизе ки мегири заҳрвор қимат андем якта нагиру хуба. Наҷа 50% буда попшиёш. На красовка 2000 чанд шиде. Инҷа магазин бисёр дора барам. Мо магазини химона буковем биёвем. Наҷода корейский косметика. Магазини Zara. Магазини ки ай ҳамада чизе ҳам качественная, ҳам мисол нархошон қиматаки бадан. Ай чем L'Oreal Jeans иҷа қимата. Баъд чизош хеле необычные. Наҷа магазини Camp David. Як фирмени магазини дига. Ҷада Lady и Gentleman. Мардак ва духтарҳо. Карги. Неҷо магазини Манго. ҳама магазини рифтеса, магазин L'Oreal Jeans наёфтистем. Нав як партия рафтем наёфтем бо исноми. Ина мо ёфтем L'Oreal Jeans. Тортакор шугар. О, салати фасони. На L'Oreal Jeans. Бори дигар салом дӯстони азиз. Имрӯз мо да 20 май. Ма як ҳафта пеш ба фикрам ки агар ки мисол иштибоҳ накунам, як ҳафта пеш ма айфеберли чиз заказ карги будам, бор заказ карги будам.
برای ما آمدن علاقه من که حاضی مثال وای میکنم که مدد چی روی کدگیم چی закаскагим каталогшон 20 рублей мисол заказ мекунем 20 рублей баъдан ман духи закаскаги малаке ҳуиш кардам яъне духира закаскаги будам ман ҳуиш кардам дидам ки мисол буш чихелай буш соз буда буш хушрӯ меистодай ҳама қашқуб ки мисол чихеле ки ҳастай духиҳое ки мешапи наместиям ку ана ин места духи заказ кардам баъдан чанд намуд рости ма гела нағз мебинам гел дилия душа чанд намуд гел заказ кардам и пенкай инамуд гел заказ кардам бананая баъд вале не ба фикрам бошоназ и пенкаҳай дутаи заказ кардам дӯстони азиз манаи ята пенка ята гел ба дутаи гел айнаи заказ кардам ҳардуш бошоназ баъдан бо гел заказ кардам наи вай хела нағз буда буш бовар кунед хеле приятнее баъдан барои касоне ки мисол адбелуши и адбелуши махсусан барои автобус заказ кардам баъд яки мисол рӯе ки веснушка дорам барои веснушкани нағзай аи заказ кардама мана малака ин пони махтам буд малака як бор гирифтам истифода бурдам ки мисол мана буш хеле нағзай мана ин заказ кардам баъдан чи крем кардам ночной крем для лица барои рӯи ма беҳад сухои бадай барои ҳамо бо ин заказ кардам барои ки айма тамом шид ин намуд крем заказ кардам намақа чи заказ кардам ҳамагӣ 1971 рубл шид доставкаш 149 рубл агар киёсе ки ман мерафтам агар ҳамин мисол гела ай магазин агар ки мехаридам бовар кунед як донаш мисол 180 рубл ҳами хелай ёрама як тараф монад баъд ман хела буд ки айлетуал гуфтагӣ будам ки ба қарибӣ рафтан ман чизом айлетуал мехарам малака харидам мана чи хардам чи меган шона харидам шона хела меяхкия барои мӯи сара ҳам массаж мекунад ҳам фоида дорад ҳами шона ҳани рола бозӣ мекарда барои мӯи сар баъдан ман хела вай харидам подводка ман рости якум бораки подводкаи чи мехарам чи меган фломастерӣ барои ки ман фақат подводкаи обични қатиёи вай мекардам и қатиёло мухта нашидам ай харидам баъдан пачи барои таи чашма ҳама вақт таи чашмтона мисол ё ки ягон намуд масла кунем барои ки вақте ки мисол таи чашм агар ки сухой монад теза маршинка пайдо мекунад вақте таи чашм ки мисол руғанак боша руғанӣ боша ва мисол вай боша таи чашм дер чи пайдо мекунад маршинка ки хайти чашми ман надора барои ҳамқа пешгириш мекунам ман се намуд пачи гирифтам мана се намуд гирифтам айлетуал баъдан хайлайтер гирифтам мана хайлайтер ман хайлайтери хеле ира мисол барои ягон ту ягон марака парака мешава мисол баъд фасон мекунӣ ҳозир мисол камтар ма бисёри баъд ка мумкин ира камтар мекунӣ дар гуфтиам охир мумкин линҷакода бола бинида линҷакда дина вай мета ира 1000 рубл гирифтам баъд вай гирифтам чи меган понж меган чи меган чорта гирифтам комплекташ барои танали барои пудра мана
4 تا گرفتم که مثال یک درخم شد. بعد یکم جا بدم، بعد مردک موار یک چیزکم داد، چیزی که ما باور کنین چند قپش من چیز 18 داشتم، سوم نبود که خودم که بخرم. بعد مردکم گفت که مثال چی؟ گفتم که میخواد دوخی گوجی ایلیتوال گوجی گرفتم. ایره مردکم خریداد، باور کنین بوش به حد نغزی بده میست. اکا خیلی ای دوخی میسته و یک روز میخوایی ای دوخی را میشه که یک هفته در امولی بوسن میسته. ای 4800 چند روبل بود. من ویشه گرفتگی نگو که گیبدم نکی باور کنیم بوشمی قرار میشه دیو نمیکنه تنالتا. نکی ای کمی 30 میلی گرمه 100 میلی گرمش 11000 به فکرم. این 30 میلی گرمه برای موقع 4855 روبل بود. من نمی خیلی دوستانی عزیز این رقم مردکم پدر کرد. خدا خیلی برکت شده، خدا خیلی صفای مردک را بسیار کنه. من نمی قدر چیز گرفتیم دوستانی عزیز برای ما تنالی من نگرفتم، شد که باید بگیرم و یورا نصیب کردی انشالله میگیرم. حتما برای شما را مثال نشان تام مای صداوات با گرفتگیم پیشوک برای ما پیشوک برای کودکم. اگر که شما در که اینترس نکی باشه دفعه دیگه ویدیوم ده حتما ویدیو کرده شما ده نشان میتونم.